бо ҳамроҳии Рустам дар нуқтаи фурӯши савдои бензин кор мекардем. ҳолати ман набудам, тоқа кор мекард. вақти ман омадам, Рустам ба ман гуфт ки ман як бозор мерам, миём. баъд ман дар савдо будам. вақти бозор рафтак, дар бозор бо гурӯҳҳои наҳсати ислом бо роҳбарии Тоҳир ки 2 нафар буданд, ҷанҷол мешавад байни ҳама. нигоҳ кардам ки ҳарду шамрама задистем. баъд ман фурӯши савдоро мондму ба тарафи онҳо давидам, ҳамчун барои халос кардан. мо дар танамон ягон яроқ надоштем, мо ҳамчун фурӯшанда будем. вақти давидам, 2 каса ба тукубке кардистам. як наҳсати ислом шад. ман пеши қишлоқ кардам, қапидам, халос кардам, намондум ки бизанам. ҳамин вақта додарам ай куҷои дид ки ман давидистам, вам давид расти, вам халос кард. дар ҳамин ҳолат Тоҳир ки аз гурӯҳи наҳсати ислом буд, пистолета баровард, парондад. он 2 нафар аз гурӯҳҳои наҳсати исломӣ буданд. баъди парондан мототсикла сувор шудану штабшон рафтанд. то ҳозира хайр инвалид шуда гаштем.